салом тамошобинони канали Арзанда. Хело дер шуд ки мо видеоҳои нав набароварда истодаем. Ин ҳамаш сабаб дорад, зеро корбори зиндагӣ аст. Вақт хело кам аст ки як навор кунем, барои шумо нишон диҳем. ҳаракат мекунем ки видеоҳои навбанав барорем ва ман мехоҳам каме ҳам бошад влог снимат кунам барои тамошобинони гиромӣ. Тамошобинони гиромӣ, рӯзи ман ҳам ба охир расид. Корҳоро анҷом додем, ба хона бармегардем назди зану фарзанд. худо хоҳад оянда влогҳода ман вобаста ба ҳар гуна мавзӯъ бо шумоҳон суҳбат мекунам. худо хоҳад мавзӯи наздиктарини мо ин дар бораи ҳуқуқи ронандагӣ дар Россия суҳбат мекунем. бисёр вазъияти муҳоҷирони меҳнатӣ рӯз ба рӯз вазнин шуда истодааст. тамошобинони гиромӣ, ҳаракат мекунем ки влогҳо бисёртар ба навор гирем, вобаста ба ҳар гуна мавзӯъҳои ҷолиб, чунки якҷода шишта гап задан имконият нест. барои ҳамин гуфти русон на ходу будем общаться с вами, да? тамошобинони гиромӣ, мавзӯи наздиктарин дар влог ман мехоҳам нисбати муҳоҷирони меҳнатие ки дар маршруткаҳо кор мекунанд ё ин ки дар такси, служба такси кор мекунанд, бо шумо оиди ҳуқуқи ронандагии онҳо суҳбат кунам. зеро чӣ хеле ки медонед, ҳуқуқи ронандагӣ дар Россия дигар шуд ва ҳатман бояд ронандаҳое ки ба Россия коркунӣ меоянд правои худро иваз кунанд ба правои российские. вобаста ба ҳамин масъала ман дар влоги оянда бо шумо суҳбат мекунам, зеро фикри худро ман мехоҳам дар бораи ин проблема дар бораи ин мавзӯъ гап занам, чунки яке аз асбобҳои пулкоркунии русҳо гап занам. тамошобинон, узр мепурсам ки камера вибратсия додаистай, чунки раҳо безебай, барфу тоза накардагӣ, кочка яма, барои ҳамин камера варзидаистай. бародарон, гуфтаниам ки ин зимистон бисёр зимистони аҷоиб шуд, хело барф зад. рости гап ҳамин барфам аллергия шудем. аз тозакунишамо аз мошина дармонданашамо чанд бор мошин дармонд, аткапат кадемаша. муҳоҷирони гиромӣ, худро эҳтиёт кунед, саломатиятонро эҳтиёт кунед, ҳаракат кунед, кори хуб кунед. Сиҳат саломат.
боз ба ватан баргардед. Худо хоҳад дар влогҳои оянда боз суҳбат мекунем вобаста ба ҳар гуна рафтори муҳоҷирон. Умуман муҳоҷироне ки ба Россия меоянд бо мақсади кор кардан, меҳнат кардан меоянд. Хулиганошам бисёрай, бетартибошам бисёрай, умуман рафторои номардона мекунанд. Ман ҳам ба хона наздик шуда истодам. боз дар оянда насиб бошад ҳаракат мекунам ки 2-3 маротиба дар як ҳафта влог снимат кунам, махсус барои подписчикҳо вобаста ба ҳаёт, ба зиндагӣ, кори худам, умуман дар бораи худам нақл мекунам. Фаъолияти худро дар Россия бо чӣ машғулам нақл мекунам. Ман ҳам ба хона расидам. ҳозир мебурам, дарвоза мекушам, мошина медарорам. хело барф задаида. ай барф тоза куна, умуман сил шуда. ҳалоли он мусофирро буд ки дворникӣ мекунанд, ханда занед. тамошобинони гиромӣ, имрӯза влоги камтараки ман ҳам ба охир расид. ба шумо тамошобинони гиромӣ тамоми хушиҳои зиндагиро тамонна дорам. дар паноҳи худо бошед. хайр, то дидори оянда.